26 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Чоргултепаи ноҳияи Рӯдакӣ ба фаъолияти марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсолии пойафзоли ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Сарҷам оғози расмӣ бахшиданд. Дар ин корхона тавассути хатҳои нави технологӣ истеҳсоли ду намуди пойафзоли мавсимӣ ба роҳ монда шудааст, ки дар бозор талаботи зиёд доранд. با омодашавии коргоҳии навбатӣ дар марҳилаи дуюм дар маҷмӯъ ҳаҷми истеҳсоли пойафзол наздик ба 515 000 ҷуфт ва шумораи коргарон ба 45 нафар расонида мешавад. 26 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Чоргултепаи ноҳияи Рӯдакӣ ба фаъолияти марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсоли пойафзоли ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сарҷам оғози расмӣ бахшиданд. иттилоъ дода шуд, ки корхонаи нави саноатӣ бо ҳадафи таъмини талаботи бозори дохилӣ бо маҳсулоти худӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Маҳмад Юсуф Ятимов бунёд шуда, дар он 25 сокини маҳаллӣ соҳиби кори доимӣ гардиданд. Дар ин корхона тавассути хатҳои нави технологӣ истеҳсоли ду намуди пойафзоли мавсимӣ ба роҳ монда шудааст, ки дар бозор талаботи зиёд доранд. корхонаи мазкур дар як сол имкон дорад, ки то 366 000 ҷуфт пойафзоли мардона, занона ва кӯдаконаро бо шаклу андозаҳои гуногун истеҳсол намояд. боиси хушнудии мо муассисон, кормандон ва ширкати пойафзолбарории Сарҷам аст, ки тӯли як сол мешавад, ки ба мо муяссар гардид, ки бинои иловагии ширкатро ба кор дарорем. фаъолияти яксолаи мо нишон медиҳад, ки дар бозор талабот ва таваҷҷӯҳ ба молу маҳсулоти ватанӣ зиёд аст. зеро маҳсулоти мо дар баробари арзону дастрас будан сифати хуб дошта, бо назардошти вазъияту шароити сокинони ҷумҳурӣ омода мешаванд. дар бинои иловагӣ бо дархости муштариён пойафзол, кафш ва мӯзаҳои резинӣ истеҳсол мегарданд. албатта ин муваффақияту пешравиҳои мо аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки ояндаи наздик бо ворид ва насби таҷҳизоти ҳозиразамон номгӯй ва ҳаҷми истеҳсоли пойафзолро афзоиш дода 20 нафари дигарро бо кор таъмин менамоянд. бо омодашавии коргоҳи навбатӣ дар марҳилаи дуюм дар маҷмӯъ ҳаҷми истеҳсоли пойафзол наздик ба 515 000 ҷуфт ва шумораи коргарон ба 45 нафар расонда мешавад. ёдовар мешавем, ки марҳилаи аввали корхонаи истеҳсоли пойафзоли ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сарҷам як сол қабл 26 октябри соли 2023 аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардида буд. лозим ба зикр аст, ки дар кишвар барои дастгирии фаъолияти бахши хусусӣ ва рушди соҳибкории истеҳсолӣ шароити мусоиди корию хизматрасонӣ мавҷуд аст ва онҳо бо истифода аз ин имконот саҳми худро дар рушди самтҳои муҳими иҷтимоиву иқтисодӣ мегузоранд. ман Шарифзода Сауда дар корхонаи Сарҷам ба духти мӯза машғул мебошем. мо занон ва духтарони зиёд мебошем дар ин корхона, ки ҳама ба кори духти мӯза машғуланд. миннатдорӣ худро ба пешвои миллат ва соҳибкори ватанӣ мерасонем, ки ба мо духтарон ва занон чунин корхонаро бунёд карданд ва мо соҳиби кор шудем. дар ҳамин ҷо президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти истеҳсолгардидаи корхона дидан карданд. аз рӯи маълумот дар марҳилаи аввал ва дуюми корхона зиёда аз 50 намуди пойафзол истеҳсол карда мешавад. пойафзолҳои корхонаи мазкур бо сифати баландаш аллакай дар бозори дохилӣ харидорони зиёд пайдо кардааст. вобаста ба ин роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулини соҳа дастур доданд, ки шумораи чунин корхонаҳо ва ҳаҷми истеҳсоли ин ва дигар намуди пойафзол афзун карда шавад, то ки оянда бозори дохилиро бо ин маҳсулоти худамон таъмин карда тавонем.